کنید شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзураи шумо мегардонем. 5 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри авазаи туркманистон дар конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. президенти муҳтарам туркменистон ҷаноби Сердар Гурбангулиевич Бердимухамедов, муҳтарам сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, муҳтарам муншии созмони милали муттаҳид ҷаноби Антонио Гутерриш, хонумҳо ва ҷанобон, пеш аз ҳама баробарияти Туркманистони дӯст ва созмони милали муттаҳид барои баргузор кардани ҳамоиши муҳими байналмилалии имрӯза дар сатҳи баланди тадорукотӣ ва пазирои самимӣ изҳори сипос менамоям. аз лиҳози натиҷагирӣ ва таҳлили фарогири раванди татбиқи барномаи амалии Вена солҳои 2014 соли 2024 конфронси имрӯза барои гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ аҳамияти хоса дорад. ин чорабинӣ имкон медиҳад то натиҷаҳо арзёбӣ гардида бо тамаркуз бар рафъи монеаҳои мавҷуда самтҳои афзалиятноки сафарбар кардани саъю талошҳои миҳмадаи мо муайян карда шавад. возеҳ аст ки таъмини рушди устувор ва рафъи мушкилоти вобаста ба маҳдудиятҳои транзитӣ ва инфрасохтории кишварҳои маҳсур дар хушкӣ танҳо тавассути роҳандозии василаҳои муассир имконпазир аст. мо бар он назарем ки ташаккул ва истифодаи самараноки иқтидори долонҳои нақлиётиву транзитии ин кишварҳо дар ноил шудан ба ин ҳадафҳо мусоидат хоҳад кард. маҳз тавассути ҳамкориҳои боэътимод ва судманд мо метавонем аз имкониятҳои нав барои татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар бахши энергетика ва бунёди дигар инфрасохтори иҷтимоӣ истифода намоем. иштирокдорони гиромӣ, чуноне ки маълум аст кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ бинобар мавқеи ҷуғрофии худ дар роҳи рушди устувор бо мушкилоти барои ин гурӯҳ хос рӯбарӯ мешавад. дар шароити имрӯза омилҳои осебпазир бар асари ташаннуҷи геополитикӣ, буҳронҳои молиявию иқтисодӣ, тағйирёбии иқлим ва дигар хавфу таҳдидҳои глобалӣ бештар таъсиргузор мешаванд. дар ин замина тоҷикистон бо дар назардошти афзалиятнокии соҳаҳои нақлиёт ва энергетика ба рушди босуръати ин самтҳо аҳамияти хоса медиҳад. кишвари мо таи солҳои соҳибистиқлолӣ барои дастрасӣ ба ҳадафи стратегии баромадан аз бомбасти мутобиқ сохтан, ҳамчунин рақамӣ намудани расмиёти тиҷоратӣ ва гумрукӣ кӯшишҳои пайваста ба харҷ дода мешаванд. дар баробари ин тоҷикистон бо дар назардошти иқтидорҳои гидроэнергетикии худ ба масоили таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва рушди ин соҳа аҳамияти хоса медиҳад. ҳоло дар тоҷикистон 98% нерӯи барқ аз манбаъҳои оби истеҳсол карда мешаванд ва кишвари мо аз лиҳози ҳиссаи истеҳсоли энергияи сабз дар ҷаҳон дар ҷойи шашум қарор дорад. татбиқи стратегияи миллии рушди иқтисоди сабз то соли 2037 ба тоҷикистон имкон медиҳад ки дар оянда пурра ба истеҳсоли нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда гузарад. албатта барои татбиқи муассири чунин ҳадафҳои созанда
سرمایه‌گذاری‌های زیاد با شمول تکنولوژی‌های پیشرفته استفاده باثمر و عاقلانه انرژی لازم است. با در نظر داشت هم پیوندی انرژتیک و تغییریابی اقلیم میتوان گفت که رشد انرژی سبز یک قدم استوار و مثبت در مسیر حفظ و بهبود اقلیم می باشد. پیامدهای منفی تغییریابی اقلیم امروز به اقتصاد و اکوسیستم‌های کشورهای ما ضرری کلان رسانیده حتی به حیات آدمان تهدید می‌کنند. تاجیکستان طی 20 سال آخر در پیشبرد روزنامه بین المللی آب و اقلیم همچون کشور پیشاهنگ اشتراک فعال دارد. مشکلات مربوط به آب خاصتا در کشورهای آسیب پذیر از جمله کشورهای رو به ترقی محصور در خشکی به طور واضح به نظر می‌رسد. تنها 3/1 اهالی این کشورها به آب نوشاکی بی خطر دسترسی دارد و قسمی باقی مانده در منطقه‌های خشک یا کم آب زندگی به سر میبرند. با در نظر داشت این حالت ما پیوسته به ضرورت اندیشیدن چاره‌های فوری و تطبیق اقدام‌های مؤثر مشترک در سطح جهانی با مقصد حفظ سریع منبع‌های آب آشامیدنی بخصوص پیریخ‌ها تاکید می‌کنیم. آب شوی با صورت پیریخ‌ها یکی از منبع‌های اساسی آب آشامیدنی حالا به یک بحران گلوبالی زمان ما تبدیل یافته در چند ده ساله آخر شماره آنها به مراتب کاهش یافته است. البته این حالت تأمینات آب را خللدار و به امنیت آذوقه‌واری تهدید کرده و رشد اقتصادی تأثیری منفی می‌رسد. باور دارم که نتیجه‌های کنفرانس بین المللی باید به حفظ پیریخ‌ها که سال جاری در همکاری با سازمان ملل در شهر دوشنبه دایر گردید با پیشبرد روندهای مهم گلوبالی در ساحه آب و اقلیم و رشد استوار خدمت می‌کند. تطبیق قطعنامه سازمان ملل درباره اعلان سالهای 2025 و 34 همچون 10 ساله عمل عاید به علم‌های کریوسفری که با ابتکار تاجیکستان و فرانسه قبول گردیده است و سعی و تلاش‌های جامعه جهانی در این جهت مساعدت خواهد کرد. چنین رویکردهای سازنده بی‌شبهه برای حل مشکلات کشورهای رو به ترقی محصور در خشکی جهت رفع مانع‌ها در راه رشد میبده اقتصادی و اجتماعی آنها امکان مناسب فراهم خواهد آورد. با چنین نیت‌های نیک به کنفرانس امروزه برای کار خواهان هستم. از توجهتان سپاسگزارم. 5 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маросими истиқболи расмии роҳбарони давлатҳо ва ҳайатҳои конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ ки бо иштироки раиси халқ маслиҳатии туркманистон муҳтарам гурбонгулӣ бердимуҳаммедов, дабири кулли созмони милали муттаҳид антонио гутерриш, раиси маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид филимон ян, роҳбарони давлатҳо, ҳукуматҳо ва ҳайатҳои воломақом баргузор гардид иштирок намуданд. зимнан масоили вобаста ба мушкилоти кишварҳои рушдёбандаи маҳсур дар хушкӣ ки бо роҳҳои баҳрӣ дастрасӣ надоранд баррасӣ карда шуд. зимни суханониҳо ва ба миён гузоштани пешниҳодҳо аз ҷумла таъкид гардид ки дар сурати роҳандозии ҳамкории судманд ва истифодаи босамар ва бемония аз имкониятҳои мавҷуда мешавад ки ин мушкилот ба фурсату тавонмандиҳои хуб табдил дода шаванд. дар ҳошияи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ дар минтақаи авазаи шаҳри туркменбошии Туркманистон мулоқоти сарони давлатҳои Осиёи марказӣ баргузор гардид. дар мулоқот ки бо иштироки раиси халқ маслиҳатии Туркманистон ва сарони давлатҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон ва сарвазири Қирғизистон баргузор гардид, як зумра масоили вобаста ба омодагӣ ба мулоқоти ҳафтуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ки тирамоҳи имсол баргузор хоҳад гашт баррасӣ шуд. дар охири нишаст президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев бо фармони президенти Туркманистон бо ордени барои самгузорӣ дар рушди ҳамкорӣ сарфароз гардонида шуд.
5 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри аваза дар ҳошияи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ бо президенти туркманистон сердар бердимухамедов мулоқот намуданд. 5 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри аваза дар ҳошияи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ бо президенти туркманистон сердар бердимухамедов мулоқот намуданд. дар вохӯрии маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар ва рӯзномаи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои маҳсур дар хушкӣ баррасӣ гардид. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки мо ба таҳкими минбаъдаи муносибатҳо бо туркманистон аҳамияти доимӣ медиҳем. дастгирии фаъоли муколамаи сиёсии байнидавлатӣ ва тавсеяи робитаҳои байнипарлумонӣ таъкид гардид. ба масъалаи густариши ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, сармоягузорӣ аз ҷумла дар соҳаҳои кишоварзӣ, саноат, нафту газ ва нақлиёту коммуникатсия таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шуд. барои афзоиши ҳаҷми тиҷорат пешниҳод гардид ки ду ҷониб харитаи роҳро барои солҳои 2026-2028 таҳия ва амалӣ намоянд. ҳамчунин пешниҳод гардид ки барои рушди робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ имкониятҳои комиссияи байниҳукуматӣ фаъол истифода карда шавад. гуфта шуд ки ба роҳ мондани парвозҳои доимӣ миёни пойтахтҳо ҳамчун масъалаи муҳим боқӣ мемонад. густариши робитаҳо дар бахшҳои тандурустӣ, маориф, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш аз мавзуоти дигари суҳбат буд. вобаста ба робитаҳои байналмилалию минтақавӣ тарафҳо аз таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ дар доираи созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ҷонибдорӣ карданд. истиқлолият нишони барҷастаи пойдории давлат, бақои миллат рамзи асолату ҳувият, идеалу ормонҳои таърихӣ, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳиби истиқлолии Тоҷикистон мебошад. шарин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. тоҷикистон дар остонаи яке аз ҷашнҳои муҳими умумимиллии 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола 9 сентябр таҷлил мегардад қарор дорад. дар солҳои истиқлоли давлатӣ ҳукумати мамлакат таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон мушкилоту монеаҳои зиёдеро бартараф намуда ба таҳкурсии давлати воқеан соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона замина гузошт. ин давраи начандон тӯлонӣ исбот намуд ки дурнамои рушди Тоҷикистон дар заминаи таҳким ва таъмини истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ, сулҳу давлату миллате ки мо ина нагирем ан ҳамин хел маънӣ дорад. аммо дар масъалаи истиқлолияти сиёсӣ ки ба як вақте ки дар давлат истиқлолият ҳаст, ҳуқуқҳои шаҳрвандон истиқлолият ҳаст, ҳуқуқҳои шаҳрвандон ба тариқи конститутсионӣ кафолат дода мешавад. дар шароити мураккаби авзои сиёсии минтақа ва ҷаҳон, бархурди манфиатҳои миллӣ, маҳз муттаҳидӣ, ҳамдилӣ, ягонагӣ ва сулҳу субот метавонад миллатро аз вартаи нобудӣ наҷот дода боиси зиндагии осоишта гардад. сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ дар мамлакат боиси он гардидааст ки дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон мезбони чорабиниҳои сатҳи минтақавӣ ва байналмилалӣ гардида, ҳамчун кишвари ташаббускор дар арсаи байналмилалӣ шинохта шудааст. дар таҷрибаи давлатдории тоҷикон ҳадафҳои стратегӣ дар тӯли 34 соли соҳибистиқлолӣ муваффақона муайян ва татбиқ шудаанд. дар ин самт мактаби сарварии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон аҳамияти муҳими таърихӣ дошта, онро метавон механизми таҳрикдиҳандаи рушд дар замони соҳибистиқлолӣ ва тақвиятбахшандаи пояҳои истиқлолияти давлатӣ номид. ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон як фарди миллат гӯем ва умуман миллат ҳамчун як воҳиди этникӣ бояд ба қадри истиқлолият ҳамчун як арзиши гаронбаҳотарин ки аз ин дида дигар арзиши боло нест бояд муносибат кунад. Истиқлолият ба Тоҷикистон имконият дод ки ба субъекти ҳуқуқи байналмилалӣ табдил ёбад. ин танҳо дар шароити соҳибистиқлолӣ мумкин аст. бинед имрӯз Тоҷикистон
дар шароити соҳибистиқлолӣ аъзои зиёда аз 57 ташкилотҳои минтақавию байналмилалӣ ҳаст. зиёда аз 190 давлати дунё тоҷикистони соҳибистиқлолро ба расмият мешиносад. соҳибистиқлолӣ як симои давлат аст, симои миллат аст ва мазмуни ҳама гуна барномаву нақшаву стратегияҳову ҳамаи консепсияҳоро анамин соҳибистиқлолии давлат ташкил медиҳад. инҳо дар шароити соҳибистиқлолӣ ҳақиқатан имкон доранд ки воқеӣ шаванд, яъне ба амал татбиқ шаванд. бинед ҷумҳурии тоҷикистон вақте ки истиқлолият ба даст даровард, мардум тасаввур карда наметавонист ки баъди 30 сол 33 сол ҷумҳурии тоҷикистон ба дастовардҳои ноил мешавад ки баъзе давлатҳо дар зарфи 200-250 сол ноил шуданд. аммо ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин масофаро дар зарфи 33 сол 34 сол тай кард. вақт собит намуд ки пойдории давлати миллӣ бе таҳкими ҳуввияти миллӣ номумкин аст. аз ин хотир дар шуъури ҷомеа ҷой намудани ғурури миллӣ ва ҳифзи истиқлоли давлатӣ вазифаи муқаддаси ҳар як фарди бонангу номус ба ҳисоб рафта, он имкон медиҳад ки ҳар як шахси ватандӯст ҳастии худро ба ҳастии сарзамини аҷдодӣ маҳсуб донад. дар баъзе шаҳру ноҳияҳои кӯҳӣ давраи кӯтоҳи гармӣ барои расидани ҳосил имкон намедиҳад. ин аст ки меҳнаткашони ноҳияи рӯшон тавассути ба роҳ мондани таҷрибаи муосири кишту парвариши зироат дар истеҳсоли сабзавот муваффақияти худро афзун менамоянд. ҳоло дар ноҳияи рӯшон дар 92 гармхона сабзавот истеҳсол мешавад. наврӯшои азизулло аз ноҳияи рӯшон гузориш медиҳад. бо сабаби шароити кӯҳистон ва ҳарорати нисбатан паст дар заминҳои кушоди ноҳияи рӯшон помидор то ҳол напухта аст ва мувофиқи таҷрибаи чандсола давраи ҷамъоварии ҳосили ин намуди сабзавот аз моҳи сентябр